акаву хоҳар, ин номардро бинед, ки бо хоҳараш чӣ муомила кард. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Тамошобинони азиз, пеш аз хулоса баровардан ин наворро то охир гӯш кунед ва баъд фикрҳои худро нависед. Ҷавон чунин қисса мекунад: ман дар он солҳо хеле ҷавон будам. хоҳарам бошад 15 сола буд. ӯ дар мактаб синфи 8 мехонд. ман ҳамон рӯз аз дарс барвақт баромадам. хонаамон дар ошёнаи 8-ум буд. вақте дар лифт боло шудам, маро як ҳиссиёте фаро гирифту арақ кардам. чунон чизе содиршудагӣ бар ин менамуд. вақте ба хона дохил шудам, дар хона ҳеҷ кас набуд, аммо садои сурудхонаи хоҳарам ба гӯшам расид. ӯ дар утоқи ман суруд мехонд ва бо чӣ коре машғул буд. оҳиста ба назди дари утоқам омада, нигоҳ кардам, ки хоҳарам дар назди тиреза буд ва ба оинаи тиреза чизе менавист. ёд дорам, ки қаҳри ман омаду бо ғазаб чӣ кор карда истодаӣ гуфта дод задам. хоҳарам ногаҳон ин садои баланди маро шуниду сахт тарсид ва худашро доштан натавонисту ба поён афтид. ҳамин тавр хоҳарам аз дунё чашм пӯшид ва ӯро ба хонаи охират гузоштем. баъд аз 4 рӯзи ин воқеа боз ба утоқи худам даромадам ва назди тиреза омадаму хоҳарам, ки афтида буд, нигоҳ кардам ва баданамро ларза фаро гирифту дар ҷоям шах шуда мондам. хоҳари фариштаам ба зодрӯзи ман расм кашида будаасту, аммо сад афсӯс, ки охирон ҳадияи хоҳарам ба зодрӯзи мани номард шуд. дӯстони азиз, ин қисса воқеият дорад ва ҳақиқат дорад ва ман аз пеши худ чизе намегӯям. ин воқеа дар Ӯзбекистон шуда буд. худо ёру мададгоратон бошад. ба шабакаи мо бимонед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуh.